салом дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад дӯстон, 15 мошини фурӯшӣ, 4 Nexia, 4 Opel, 3 Toyota, 1 Honda Sonata, 3 Fura дӯстон. Агар реклама дошта бошед хонаи фурӯшии мошин ёки техника дӯстон, имо ватсапи мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. хусусан канали рекламаи хонаҳои фурӯшии мошинҳои фурӯшӣ ва дигар намуди техникаҳои кишоварзӣ ёки сохтмонӣ ҳамин гуна канал аст дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед дӯстон, лайки худро дариғ надоред, комментарияи худро мақсади худро ҳатман гузоред дӯстон. мо иншоалло ки ҳаракат мекунем дар ҳар як комментарияи шумо ҷавоб диҳем. ҷаҳон ташаккур барои дастгириятон. мошини рақами 1 Nexia дар шаҳри Душанбе, солаш 1997, бензин, газ, мотори гаш, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ аст. 4 баллон нав, 1 сола ҳуҷҷат, краска нав, ягон камбудӣ надорад. нархаш 18 000 сомонӣ алиш мешавад. аммо нагуфтааст ба чӣ телефон 2 94 42 003 ҳоҷӣ мебошад. метавонед занг занед, маълумоти бештарро дӯстон аз худи ҳоҷӣ гиред. як борига ба шумо ёдрасон мекунам дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайки худро дариғ надоред дӯстон, комментарияи худро дариғ надоред. барои реклама метавонед ба имо ватсапи мо 885 78 90 90 муроҷиат кунед дӯстон. мо ҳатман рекламаи шуморо чӣ гунае ки шумо мехоҳед ҳамо хел намоиш медиҳем дӯстон. як ҷавон ташаккур барои фаҳмиданатон. биё якҷоя дӯстон тамошо мекунем мошинҳои дигариро чӣ гуна ҳастанд ва нархҳошон чӣ хел аст дӯстон. ҳамаи мошинҳо аз арзонаш то қиматш аст дӯстон. рақами 2 Nexia дар шаҳри Душанбе, солаш 1994, бензин, газ, коробка механик, мотори 1.6. мошин дар ҳолати беҳтарин чӣ хеле ки дастурат аст. ходовой, мотор, коробка 100%, газ, бензин ҳардуяшон кор мекунад. сурош набо арзон мешавад дар назди мошин. нархаш 25 000 сомонӣ. телефон 901 200 499 манучер мебошад. занг занед, метавонед маълумоти бештарро аз худаш гиред. чӣ гунае ки сурат аст дӯстон, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соҳибаш бисёр таъриф кардааст, ягон камбудӣ надоштааст. мошин ба сабаби мушкилии пулӣ мегӯяд ки мефурӯшам мошина дӯстон. кадомед ки харидор ҳастед, метавонед марҳамат муроҷиат кунед, аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред, занг зада пурсон кунед, шояд арзон кунад, арзонтар харед. мо бошад дӯстон, биё якҷоя назар мекунем ба рақами 3 мошини рақами 3 Nexia дар шаҳри Душанбе, солаш 96, бензин, газ, коробка механик, мотори 1.6. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. техас моторш тамом шудагӣ савдо дар пеши мошин. нархаш 27 500 сомонӣ. телефон 902 02 17 мебошад. метавонед занг занед. ам як камбудӣ дорад. соҳибаш мегӯяд ки техас моторш тамом шудагӣ аст дӯстон. дигар мошин ягон камбудӣ надорад. метавонед занг занед. рақамои телефонаш мана дар таги экран аст. 902 02 17 мебошад дӯстон. як борига ёдрасон мекунам, барои реклама ба имо ватсапи мо агар реклама дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед. 885 78 90 90 мебошад. мо ҳатман рекламаи шумо дар канали худмон ҷой медиҳем. мо дӯстон ба шумо ёдрасон мекунам, хабаррасон мекунем, як ютуб канал тоқа надорам, боз тикток канал аст, инстаграм канал аст. ҳар як рекламе ки шумо рон мекунед дар ҳар се каналҳо мемонемш дӯстон. рақами 4 Nexia дар шаҳри бухтар, собиқ қурғунтепа, солаш 95, бензин, газ, коробка механик, мотори 1.6 дар ҳолати хуб қарор дорад.
ягон камбудӣ надорад, ягон ҷош варид надорад. Нархаш 29000 сомонӣ. Телефон 97 06 42 46. дӯстон, мошин дар шаҳри Қурғонтепа даст метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред, шояд арзонтар кунад. дӯстон, барои диққататон якҷоҳон ташаккур. дӯстон, навро то охир тамошо кунед. дар пеш бошад дӯстон, оли боз Сета Тойота Хондаи Соната, боз опелои фурӯши Сета Фура. дӯстон, интизор аст якҷоя тамошо кунед, то ки маълумоти пурраро аз он техникаҳоро гиред. дӯстон, якҷоҳон боз мегӯям ташаккур барои диққататон. мошини рақами 5 Opel Vectra дар шаҳри Ҳисор, солаш 95, бензин қатъӣ мебошад, коробка механик, мотор 1.6, пробег 261437 километр гаштагӣ. мошин дар ҳолати олиҷаноб аст, берасход. нархаш 31000 сомонӣ. Телефон 97 77 78 69. дӯстон, метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад, умуман ягон расход надорад, фақат заправка мекунӣ, ҳай мекунӣ, мерай. дӯстон, марҳамат, занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. рақами 6 Opel Hatchback дар шаҳри Қабодиён, дар ноҳияи Қабодиён, солаш 98, бензин қатъӣ мебошад, коробка механик, пробег 217000 километр гаштагӣ, мотор 1.6. мошин ягон расход надорад, нав кадем ҳамаша, мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%, баллоно нав, яксола ҳуҷҷат. нархаш 43900 сомонӣ. Телефон 909 29 99 85. Парвиз ном дорад, метавонед занг занед, боз маслиҳат кунед. дӯстон, масъалаи арзоншавиша ё ки дигар маълумотҳои мошинро агар бихоҳед гиред, метавонед занг занед, аз худи соҳибаш гиред. дӯстон, видеоро то охир тамошо кунед, то ки дигар мошиноша ё ки мошини боркаши калона бинед. дӯстон, якҷоҳон ташаккур барои диққататон. мошини рақами 7 Opel Hatchback дар шаҳри Хуҷанд, солаш 98, бензин газ қатъӣ, коробка механик, мотор 1.6, ABS гидравлик мебошад, газ таблетка, фаро кесинён, кондитсионер ях, ду электропакет, задагӣ пусидагӣ не диск, рамашка 15-7 моҳ техосмотр, тонировка, камера, магнитола оригинал. нархаш 45000 сомонӣ. рақамҳои телефон ждатаи экран навиштагӣ аст. дӯстон, метавонед обратно матад кунед ё ки стоп кунед, гиред. дӯстон, занг занед, маълумоти бештарро боз аз худи соҳибаш гиред. пурратар, дақиқтар соҳибаш ба шумо фаҳмонда медиҳад. дӯстон, рақами 8 Opel Astra G дар шаҳри Душанбе, бензин, коробка механик, мошин яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, чихолу қатъӣ, поликон нав, маслаш нав, ивазкардагӣ, ходовой 100%, мотор 100%. мошин бисёр арзон намешавад. шахсоне ки аз 5 поён арзон мекунанд, илтимос занг назананд. дӯстон, нархаш дар поёни ҳамон экран бо дӯстон 69000 сомон. метавонед боз видеоро қиматат карда рақамҳои телефони соҳибаша гиред, пурсон шавед. рақами 9 Хондаи Соната дар шаҳри Душанбе, сол 2013, бензин қатъӣ мебошад, мотор 2, коробка автомат. мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад, бе камбудӣ. нархш 100000 сомонӣ.
телефон 935 13 10 20 метавонед дӯстон занг занед, бо савдо кунед. солаш 2013 мошин нав аст дӯстон, мефурӯхтааст ҳамин мошина. рақамҳои телефонош мана, нархош 100 000 сони. занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. обуна шуданро фаромӯш накунед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. якҷоҳон ташаккур барои дастгириятон. иншоалло дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад дӯстон. аз шумо танҳо як дастгирӣ ки ҳамон як лайка ва обуна шуданро зер кунед дӯстон, мо аз шумо миннатдор мешавем дӯстон. якҷоҳон ташаккур барои диққататон. мошини навбатӣ рақами 10 бошад. Toyota Camry 2 американка дар шаҳри Душанбе, солаш 2011, бензин қатъӣ, мотор 2.5, пробеги 177 000 километр гаштагӣ. мошини нав даромада Тоҷикистонда, вагон аст, ҳамаш қоидавӣ бе камбудӣ аст. нархаш 145 000 сомонӣ. телефон 187 87 77 72 мебошад. метавонед занг занед, маълумоти бештарро боз аз худи соҳибаш пурсон шавед дӯстон. якҷоҳон ташаккур барои диққататон дӯстон. лайкҳои худро дариғ надоред, обуна шавед дӯстон. уведомлениеро зер кунед. ҳамарӯза канали мо дар видеои нав мешавад. мошинаи фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, техникаи фурӯшӣ дӯстон тамошо кунед. якҷоҳон ташаккур барои дастгириятон дӯстон. мошини рақами 11 Toyota Camry XL Full 2011 дар шаҳри Душанбе, бензин қатъӣ мебошад, мотор 2.5, пробеги 190 000 километр гаштагӣ, коробка автомат, бамперҳои эска дорад, обогрев сидений, монитор кожаный, салон, климат контрол, сиденёш, лифт, JBL люк, ҳамаш қоидавӣ бо муомила мешавад. дар назди мошини нарх 645 000 сомонӣ. телефони соҳибаш 30 900 788 мебошад. метавонед занг занед, маълумоти бештарро дӯстон аз худаш гиред. масъалаи арзоншавиша чанд қарзон мешавад намешавад, аммо мошин боз мегӯям мошинам нав аст дӯстон, 2011 аст, дар ҳолати беҳтарин соҳибаш мегӯяд қарор дорад дӯстон. якҷоҳон ташаккур барои диққататон. биё ин каме интизор мешавем. мошини рақами 12 Toyota Camry SK 3.5, солаш 2012, мотор 2.5, бензин қатъӣ мебошад, автомат, срочно. мошини американка Sky тоза ҳакай, сера 5 кардагиай, салон кожа, салон сиёҳ, мошин задагӣ надорад, ҳолаташ хуб аст. савдо дар назда пеши мошини нарх 649 000 сомонӣ. телефон 95 55 80 07 мебошад. метавонед занг занед, боз савдо кунед, маълумоти бештарро аз худаш гиред дӯстон. ана акнун биё дӯстон мегзарем ба мошинои калони боркаш, яъне ки фурӯ дӯстон. дар ин ҷо боз сета фураи фурӯшӣ аст. биё якҷоя назар мекунем ба ҳолати ин фурӯ ва нархшон дар кадом ҳолат ҳастанд ва чанд қадр нарх доранд дӯстон. аз сабабе ки ҳамон ахири видео камтар каротки омадааст дӯстон, мо ки мақсад гап задан успеҳ накардем, аз шумо як хоҳиш мекунем ки маълумоти нархаш ё ки чизеш дар кӯшам стоп кунед, навиштагӣ ҳамаш. рақами 13 фура DAF 95 XF 380 дар шаҳри Турсунзода, соли 2001. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 6 силиндра, коробка, механик, аз учёт снимат шудагӣ. мошин тайёр мегирен, ҳай мекунен. аккумулятор пачка горни дора. харидори аниқ занг зана, арзон мешавад. нарх 640 000 сомонӣ. телефон 20 377 5000 мебошад. телефонаш занг занед дӯстон, 20 377 5000. метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худаш гиред дӯстон. биё акнун якҷоя назар мекунем ба фураи рақами 14 аки дӯстон. ин рақами 14 шам мошини калони боркаш, яъне ки фура аст дӯстон. биё якҷоя назар мекунем ба маълумоти ин фура.
рақами 14 фура DAF XF 105-510 мошин дар ҳолати олиҷаноб дар шаҳри хуҷанд 2008 притсеп Когел 2006 бе камбуди нарх 300 000 сомонӣ. маълумоти бештар бо телефон 110-200-19-62 метавонед занг занед. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. дӯстон, якҷаҳон ташаккур барои диққататон. биё якҷоя назар мекунем дӯстон ба фураи фурӯшӣ рақами 15 ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. вайш бошад дӯстон, рақами 15 Мерседес Actros дар шаҳри Душанбе солаш 2008 мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. 2544 полуавтомат мебошад дӯстон. нарх 375 000 сомонӣ. телефон 04 21 00 20.